Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, раҳмати калон ба нафароне ки канали моро дастгирӣ мекунанд, лайк мемонанд, дар комментария гапҳои хуб менависанд. Дӯстон, нашод реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед. Дӯстон, лайк монданро фаромӯш накунед. Хонаи навбатии мо фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, Гулбута. Ана мошини сафед дӯстон, хонаи фурӯшӣ ана ҳамонҷо даст. Ҳозир ин раҳе ки мебинем дӯстон, раҳе ки мактаби 124 мактаби хитоӣ аст ку дӯстон, 5-6 хона он тарафда, мактаби 124, масҷид, магазин ҳамаш дар ин тараф ҳастаст дӯстон. Хоб, раҳи хонае ки мебинем дӯстон, раҳаш асфалт, латоки ҷои об ҳаст. ҳозир рафта ба наҳор мегирем даруни хонаро. То охири видеоро тамошо кунед, маълумоти пурашро медиҳем дӯстон. хоб дӯстон, ана хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст. 1.5 сотиқ замин, 4 дар хона. ҳозир дар омада ба наҳор мегирем. хонаи нав аст дӯстон, нав ремонт. хонаи компактни, об свет доимӣ. дар инҷо як подвал аст дӯстон, як подвали 7x4. ана ҳаминаш кухня мешавад дӯстон. об 600 квадрат, қати подвалаш. Обояш ламинат. Якум хона. Дуюмги хона. Ростаки санузел аст дӯстон. ҷои ҳоҷатхона. ҳони кафел. инаш сеюмги хона. дистансия барои бино ҳаст. чорумги хона, хонаи меҳмонхона. хоб дӯстон, аз дари главни медароем дӯстон, тарафи дасти рост ана миҷа дӯстон, як лесинса мешавад. Лесинса тарафи подвал ба кухня. дӯстаки инҷо тирезаи хона аст. аз сарро ана инҷо лесинса тарафи подвал. Подвали 7x4 аст дӯстон, тайёр аст. мақсад лесинсаш мекунанд, тамом. як мошин ҷо мешавад дӯстон дар ҳавлӣ.
خب دوستان یک بار دیگر تکرار میکنیم که خانه فروشی قرار دارد در ناحیه فردوسی پایین کاروان گلبوتا 1.5 сотиқ замин 4 дар хона мактаби 124 мактаби хитоӣ масҷид магазин ҳамаш наздик аст дар анамин хонаи фурӯши дӯстон як подвали хаф бачор гуфтем ана ҳамин аст лестница аз тарафи даруни бино мешавад 100 квадрат обшами биное ки мебинем дӯстон нархи ин хона 380 000 сомон боз муомила дорад номерҳо барои тамос 937 23 23 ватсап дар ана ҳамин номер ҳаст дӯстон метавонед маълумоти пурраро аз соҳиби мо бигирен хоб раҳмати калон дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед барои реклама хонаи фурӯшиатон кӯмак мерасонем канали моро дастгирӣ кунед дӯстон то навори навбатии мо раҳмати калон барои диққат